дар деҳаи оғҷар деҳоти ба номи мирали маҳмадалиеви ноҳияи восе хунукиҳои рӯзҳои сарди моҳи январ заминро барф печонида гирифт. дар чунин муҳити табиат назди ин гармхона амаки Султон Мурод Холов ва ин кормандони ҷамъияти деҳот аз хусуси ҳолати гармхона ва нигоҳубини ниҳолҳо ва маҳсулоти он атрофи пешгирӣ аз сармо суҳбат доранд. Хиникиёра ина дида истодаем ки мо ду дода истодем бо тапаку бо каҳу хасу хошок ду дода истодем ки хиники таъсир накунада ниҳоло қоқ нашаванд. Аки зарари хишон расонда истода ҳақиқатан расонда зиёда аз ина 50 сола ки хеле вохеа нашуда буд. Мутахассисон ҳам ира эътироф мекунанд. Анам хиники ба мо ҳақиқатан ҳам зарари калон расонд. Аки бо ояндаша мебинем ҳоли зимистон дар пешай бо мебинем мо ҳам кӯшиш мекунем ҳаракат мекунем ки ҳаминро нигоҳ дорем. Яки сармо назадан сармо ҳоли ҳозир сармо назадааст. Мин баъда кӯчбор ният дорем ки аду пешка дига буштонему гармира бо таъмин кунем. гармхонае ки амаки Султон Мурод назди қитъаи замини назди ҳавлигиаш истифода менамояд ҳамагӣ масоҳати 2 сотиқ заминро ташкил дода дар он 60 адад ниҳолҳои лимӯ парвариш ёфтанд. Амаки Султон Мурод мегӯяд ки ниҳолҳои парваришнамудааш ғайриоддӣ ҳастанд, ҳосилашон бисёр ва маҳсулоташ лаззати дигар доранд. дар лимонхонаи амаки Султон Мурод аз давраи раисии Мирали Маҳмадалиев ҳам мисли ин дарахт якчанд ниҳоли лимӯ боқӣ мондааст. муддати 50 сол боз ҳанӯз сабз буда ҳосил медиҳанд. сорти қумсангирай як нимаш ними дигараш аз ҷумҳурии Ӯзбекистон савдогаро овардаги будастанд. аз онҳо мо дастирас кардем, нимира мо шинондем. дар ҳамин ҷо наздики як 60 ниҳол лимон дорем. имсол бисёр ҳосили нағд бисёр ҳосили фаровон гирифтанд. яъне сорти ин навъи ниҳоли мо тамоман дигаргун аст. барои он дигаргун аст ки аз бобои Миралӣ ба мо як 4-5 ниҳоли 50 сола мондагӣ буд. мо аз ҳамон шинонда яъне дар байни онҳо шинонда ҳамаи ҳамро табиӣ бордор шудагианд. яъне дидем ки дар натиҷа тамоман ҳосили нав дар натиҷа табиӣ бордор шуданд. муаллим аълочии маорифи Тоҷикистон Султон Мурод Холов мегӯяд ки ниҳолҳое ки дар гармхонааш парвариш намудааст меваҳояш аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошанд, зеро дар парвариши ниҳолҳои лимӯ ӯ танҳо аз поруҳои маҳаллӣ истифода намудааст. як ҷиҳати бартарии дигар ин ҷо лимонҳо ҳаҷман калон ва ба сардӣ тобовар мебошанд. вақте ки дар дигар гармхонаҳо ҳосили лимӯро ҷамъоварӣ намуданд, ин шабу рӯз дар гармхонаи амаки Султон Мурод ҳоло ҳам ҳосили ин меваи ситрусӣ кам нашудааст. гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восе барои барномаи иттилоотии Навид.